равишати корҳои дохилии шаҳри Душанбе рӯзи 26 ноябри соли 2023 аз боздошти 24 нафар 11 ронанда ва 13 хонандаи мактабҳои миёнаи пойтахт ва ноҳияи рӯдакӣ барои вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат ва тартиботи ҷамъиятӣ ҳангоми таҷлили рӯзи парчами миллӣ хабар дод. бино ба иттилои расмӣ саҳнаи 24 ноябр ҳангоми таҷлили рӯзи парчами миллӣ як гурӯҳ ронандагон ҳаракати гурӯҳӣ ташкил намуда мусофирони онҳо ки ҳама ноболиғанд парчамҳо дар даст худро аз тирезаҳои мошинҳо берун бароварда тартиботи ҷамъиятӣ ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳоро дағалона вайрон карда ва ҷони худро зери хатар гузоштанд. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милисияи шаҳри Душанбе муайян карда шуд ки ҳодисаи мазкур саҳнаи 24 ноябри соли ҷорӣ тахминан соати 13:30 дар кӯчаҳои Сино ва Маяковске аз ҷониби 11 ронанда ва 13 мусофирони мошинҳои онҳо хонандагони мактабҳои миёнаи ноҳияи рӯдакӣ ва шаҳри Душанбе содир гардидааст. чуноне дар навор дида мешавад, зимни санҷиш муайян карда шуд ки ин нафарон зимни ҳаракати гурӯҳӣ худро аз мошин бароварда бо овози баланду гӯшхарош доду фиғон намуда ба гуфтаи милисия бо амалҳои худ тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуда боиси нороҳатӣ ва эътирози шаҳрвандон гардиданд. дар натиҷа нафароне дар ғоввайронкунӣ дастдошта боздошт ва ба мақомоти корҳои дохилӣ дастрас карда шуданд. милисияи Душанбе мегӯяд зикри намудан зарур аст ки ҳарчанд онҳо бо ин амал муҳаббат доштани худро ба парчам нишон доданӣ бошанд ҳам, вале кирдори онҳо аз доираи меъёрҳои ахлоқӣ берун буда ронандагон зимни ҳаракати гурӯҳӣ қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳоро дағалона вайрон намуда ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт халал ворид сохтанд. вобаста ба ин нисбат ба 11 ронанда барои ташкили ҳаракати гурӯҳӣ тибқи талаботи моддаи 328 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳамзамон нисбат ба 5 нафари хонандагон яке аз муассисаи таълимии ноҳияи рӯдакӣ маводи зарурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ва қабули қарори қонунӣ ба масъулини шуъбаи вазорати корҳои дохилии як дар ноҳияи рӯдакӣ ирсол карда шуд. инчунин нисбати волидони 8 хонандаи мактабҳои миёнаи Душанбе тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба додгоҳ ирсол карда шуд. ин тасмими ҷазо додани наврасону ронандагон барои таҷлили рӯзи парчам дар ҷомеа вокунишҳои мухталиф ба вуҷуд овардааст. бархе аз мақомот пуштибонӣ мекунанд ва мегӯянд ягон кора то таҷлили рӯзи парчам набояд баҳонаи вайрон кардани қонун шавад. аммо гурӯҳи дигар бар инанд ки муҷозот барои намоиши муҳаббати худ ба парчами миллӣ насли ҷавонро метавонад дилсард бикунад ва хуб мебуд агар мақомот бо ягон танбеҳу ҳушдори забонӣ иктифо карда ин наврасону ронандагонро ҷазои сахт надиҳанд.